ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбору бо муҳимтарин хабаргузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода намуданд мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. санъаткунонӣ бо суръати мамлакат ки яке аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дониста мешавад, дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат, яъне ҳадафи дигари стратегӣ мусоидат менамояд. бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани корхонаҳои саноатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ҳамин замина амалӣ карда мешаванд. имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Данғара комплекси агросаноатии мурғпарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармарӣ ифтитоҳ карда шуд. ҳамчунин дар шаҳри Душанбе забхонаи комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармарӣ низ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. гузориши хабарнигорони мо. 28 август дар ноҳияи Данғара асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ комплекси агросаноатии мурғпарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармариро ифтитоҳ карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Себистон нахуст бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба фаъолияти инкубатори корхона оғоз бахшиданд. барои сохтмони инкубатор дар деҳоти Себистони ноҳияи Данғара 1 гектар замин ҷудо гардид. масоҳати сохтмони зери бинои инкубатор беш аз 2000 метри мураббаъро ташкил дода, он калонтарин инкубатор дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар ин ҷо биноҳои истеҳсолии ҳозиразамон ва иншооти ёрирасон бо насби таҷҳизот ва технологияи навтарин, инчунин гузарондани системаи инфрасохтори муҳандисӣ бо дар назардошти талаботҳои санитарӣ эпидемиологӣ сохта ба истифода дода шуд. иншоот аз минтақаи коркарди санитарии техника, ҷойи қабули тухми инкубатсионӣ, сардхонаи нигаҳдории тухми инкубатсионӣ, ҳуҷраи гузоштани тухм бо аробаҳои махсуси қутидор, толори ҷевонҳои инкубатсионӣ, толори ҷевонҳои чӯҷабарорӣ, ҳуҷраи эмгузаронӣ ва ҳуҷраи таҳвили чӯҷаҳо иборат мебошад. сардхонаи нигоҳдории тухмҳо бо таҷҳизоти ҳозиразамон муҷаҳҳаз буда, ҳарорати дохилӣ дар сатҳи 15 дараҷа гармӣ нигоҳ дошта мешавад, зеро дар ин дараҷа ҷунбиши ҷанини тухм оғоз намеёбад. вақте ки тухм вориди корхона мешавад, мо тухмро дар дараҷаи 18 нигоҳ дошта дар муддати 2 рӯз, баъд онро гирифта пеш аз ба ҷевонҳо гузоштан тухмҳоро ба навъҳо ҷудо мекунем. тухмҳое ки нуқсон доранд, тухмҳое ки пӯслоқҳояшон тунук мебошанд, тухмҳое ки холча донача доранд, мақсад тухмҳое ки нуқсон доранд ва ғайраҳо, мо ҳамин тухмҳои нуқсондорро ҷудо карда тухмҳои босифатро гирифта ба яхтонҳо мегузорем. дар 37 дараҷа гармӣ дар 45% намнокӣ нигоҳ медорем. сипас дар ҳуҷраи дигар тухмҳоро ба аробаи махсуси қутидор гузошта дар ҳарорати 25 дараҷа гармӣ нигоҳ медоранд то ҷанини тухм ба ҷунбиш дарояд. баъд аз ин аробаҳоро дар ҷевони инкубатсионӣ ҷойгир намуда то 18 рӯз онҳоро дар ҳарорати 38 дараҷа гармӣ нигоҳ медоранд. 3 рӯзи охир тухмҳо ба ҷевонҳои чӯҷабарорӣ гузаронда мешаванд ки дар ин ҷо чӯҷаҳо аз тухм мебароянд. баъди 18 рӯз мо тухмҳои аз ҷебони инкубатсионӣ ба сабадҳои махсус гирифта ва ба ҷебонҳои чӯҷабарорӣ бурда мемонем ва дар муддати 3 рӯз чӯҷаҳо мебароянд ва мо чӯҷаҳои босифату солимро ҷудо карда мегирем ва баъдан онҳоро эмгузаронӣ мекунем то он ки ба худ ягон вирус ё ягон касалиҳоеро ба худ қабул накунанд ва баъдтар онҳоро мо интиқол медиҳем. ҳангоми гузаронидани тухмҳои инкубатсионӣ ба ҷевонҳо мо онҳоро тавассути асбобҳои махсус муоина месозем ва инкишофи ҷанини онро муайян мекунем. мавриди зикр аст ки барои тавлиди чӯҷа 21 шабонарӯз тухм дар ҷевон нигоҳ дошта шуда, меъёри муайяни барориш 80%-ро ташкил медиҳад. шумораи ҷевонҳои инкубатсионӣ 16 ва ҷевонҳои чӯҷабарорӣ 5 ададро ташкил медиҳад.
ки ғунҷоиши ҳар кадоми онҳо ба 19200 дона тухм баробар мебошад. иқтидори гузоштани тухми инкубатсионӣ дар як моҳ беш аз 460 000 донаро ташкил медиҳад. иқтидори солонаи барориши чӯҷа дар инкубатор зиёда аз 5 миллион сарро ташкил медиҳад, ки аз ин 3 миллион сарро ба мурхонаи комплекси паррандапарварии мармарӣ барои парвариш таҳвил медиҳанд. чӯҷаҳои боқимондаи корхона барои таъмини дигар мурхонаҳои кишвар бо чӯҷаҳои хушкзоти гӯштӣ пешниҳод мегардад. барои таҳвили чӯҷаҳо аз инкубатор ба мурхона техникаи махсус гардонида бо мақсади риояи талабот ва меъёрҳои муайяннамудаи соҳа дастрас карда шудааст. дар ин ҷо низ коргарон бо шароити хуби корӣ ба хусус маоши баланд, ошхона, либосҳои корӣ ва ҷойи истироҳат таъмин мебошанд. ман миннатдории худро ба ҷаноби олӣ баён мекунам ки ба мо занои хонашин ҳамин хел корхона бунёд кардан, ҳамин хел шароит муҳайё карданд ки мо ҳамин хел занои хонашин соҳиби кор, соҳиби маоши нағз шудем. миннатдории худро баён мекунем ки дар ҳамин наздикии хонамон ки ҳамин хел мо соҳиби кор шудем занои хонашин. ташаккури зиёд ба ҷаноби олӣ. таҷҳизоти инкубатор ба ҳама талабот ҷавобгӯ буда истеҳсоли ширкати бонуфузи ҷумҳурии мардумии чин EI Farming мебошад, ки дар бозорҳои давлатҳои Аврупо ва Осиё мавқеи назаррасро ишғол менамояд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баъди ифтитоҳи бинои инкубатор дар деҳоти Себистон, фабрикаи паррандапарварии мурғи гӯштии комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мармариро ифтитоҳ карданд. корхонаи замонавӣ бо мақсади идомаи амалигардонии иқдому нақшаҳои созанда, расидан ба ҳадафҳои стратегии саноатикунонӣ бо суръати кишвар, таъмини амнияти озуқавории мамлакат ва дар амал татбиқ намудани сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурӣ бунёд гардидааст. самти асосии фаъолияти корхонаи мо ин паррандапарварӣ мебошад ва истеҳсол кардани гӯшти мурғ аст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол зиёда аз 5000 тонна гӯштро дар бар мегирад. чӯҷаи якрӯзаро мо ҳангоми ворид кардан дар ҳар як цех ба миқдори зиёда аз 30,000 сар дар цехҳо ҷобаҷо мекунем ва таҷҳизотҳое ки мо имрӯз ворид кардаем, таҷҳизотҳо пурра ҳама таҷҳизотҳои нав муосир буда барои дар сатҳу сифати баланд ва барои дар як ҳолати стандартӣ қарор додани ҳамаи талаботҳои бойторию талаботҳои санитарие ки барои парвариш намудани чӯҷа лозим аст, инҳо пешбинӣ шуданд. сиёсати пешгирифтаи роҳбарони ҷамъият ин таъсис додани силсилаи пурраи истеҳсолӣ мебошад, ки занҷираи пурра аз истеҳсоли тухми инкубатсионӣ, хобондани тухми инкубатсионӣ, баровардани чӯҷа ва то маҳсулоти ниҳоӣ пешбинӣ гардидааст, ки ин ҳам боиси он мегардад ки маҳсулоти мо боз ҳам дастрастар бигардад барои халқи азизи худамон. комплекси агросаноатӣ бо дар назардошти таъмини бозори истеъмолии пойтахти мамлакат ки таҳти назорати бевоситаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қарор дорад, ҷиҳати саривақт ва бо сифати аъло пешниҳод намудани маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ фаъолияти худро пеш мебарад. ҳудуди мурғхона 22 аз 175 гектар заминро дар бар гирифта, дар он бинои маъмурӣ, 12 фермаи парвариши парранда, 4 амбор, бинои санитарӣ, 2 минтақаи коркарди санитарии техника ва обанбор сохта шудааст. дар ҳар як ферма то 30,000 сар мурғ парвариш карда мешавад ва давраи парвариш 45 рӯзро дар бар мегирад. зоти паррандае ки мо ворид кардаем ба зоти рос 308 мансубият дошта, айни замон чӯҷае ки дар ин ҷо мо мебинем дар синни 14рӯзагӣ қарор дорад. мо ин чӯҷаҳоро то 45 рӯз парвариш дода, вазни зиндаи онҳо дар тӯли 45 рӯз то 3,2 кило мерасонанд. ногуфта намонад ки шарту шароите ки чуноне ки шумо мебинед барои парвариши мурғ мусоид буда, айни замон ҳарорати дохили мурғхона 28 дараҷаро ташкил медиҳад ва ин ҳам ба меъёрҳои лозимаи парваришӣ ҷавобгӯ мебошад. бо истифода аз иқтидори ҳамаи мурғхонаҳо имкон аст дар як сол зиёда аз 3 миллион сар мурғ парвариш карда шавад.
маблағи умумии сармояи ба бунёди корхона ҷалб гардида 104 миллион сомониро ташкил дода. дар он якҷоя бо инкубатори корхона зиёда аз 160 ҷойи кории нав таъсис дода шудааст. аз ин шумора мутахассисони касбии сатҳи олӣ ва кормандони қаториро шаҳрвандони кишвар дар бар мегирад. ман зандинова ҷумагун сокини деҳаи себистон ноҳияи данғара муддати чанд моҳ мешавад ки дар ин корхонаи парвандапарварии мармарӣ кор ва фаъолият дорам. мо бо тамоми шароитҳо муҳайё мебошем. ойлигро сари вақт мегирем. се вақт авқоти гарм. мо шукргузор аз он ҳастем ки чунин корхонаҳоро бо мо муҳайё карданд. мо занони бонувони деҳаи себистон соҳиби кор шудем. мо занони бонувони ҳамин корхона ба ҷаноби олӣ миннатдории худамонро баён мекунем ки чунин корхонаҳо ба мо муҳайё карданд. дар фермаҳо таҷҳизоти муосири ширкатҳои аврупоӣ ва хитоӣ насб гардидааст ки аз хатҳои хӯрокдиҳӣ, обдиҳӣ, равшанидиҳӣ, гармидиҳӣ ва ҳавотозакунӣ иборат мебошанд. таҷҳизоти муосир ҳарорати дохили фермаҳои парвариши паррандаро аз рӯи талабот ва меъёри соҳаи паррандапарварӣ мӯътадил нигоҳ дошта барои парвариши мурғҳои хушкзод муфид мебошад. қобили зикр аст ки таҷҳизоти корхона ба таври автоматӣ фаъолият намуда бо компютерҳои махсус идора карда мешавад. айни замон мо дар цехи як қарор дорем ва ҳамаи цехҳои мо бо чунин таблои компютерӣ муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. ин таблои компютерӣ ба мо имконият медиҳад ки назорати дохилшавии вурудии ҳаворо, хуруҷии ҳаворо, назорати гармову сардии ҳаворо ва ҳамзамон намнокии ҳаворо назорат кунем. системаҳои хунуккунандае ки дар қисмати пеши мурғхона ҷойгир шудаанд, инҷо қисмати воридшавии ҳавои сард мебошад ки тавассути сенсорҳо онҳо назорат шавандаанд ва ҳангоми боло ё поён рафтани температура дар таблои компютерӣ ба мо муайян мешавад ки айни замон бояд чанд вентилятор кор мекунад ва мутобиқи воридшавии ҳаво теъдоди лозимаи вентиляторҳо, ҳавокашҳо ба кор шурӯъ мекунанд. ҳамзамон назорати ҳавои гарм, назорати ҳавои гармиро низ бо ин табло мо назорат мекунем ва тамоми процессҳои лозимӣ барои истеҳсолот ва организми солими чӯҷа зарур аст дар инҷо зери назорат қарор гирифта мешаванд. ҳамзамон равшаннокии дохили цех ки мисол ба мо люксҳои лозимаро мо дар инҷо ҳангоми ворид кардани чӯҷа дар синни якрӯзагӣ ба ин табло он меъёрҳоро ворид мекунем ва дар асоси он маълумоти ворид кардаи мо люксҳои равшаннокии дохили цех яъне ки пасту баланду ва назоратшаванда мешаванд ки ин ҳам барои рушди ҳар як чӯҷа ба мо мусоидат мекунад. ҳамзамон барои витаминукунонӣ, барои эмгузаронии чӯҷаҳо ба мо дар мо таҷҳизотҳои махсуси дазатрон дар инҷо насб карда шуданд ки меъёри лозимаи витаминро ба 1 тонна об ё ин ки ба ҳар як сар чӯҷа дар инҷо назоратшаванда аст ва мо бо ин асбоби дазатрон метавонем меъёри лозимаи витамин ё ин ки эмгузаронии чӯҷаро назорат кунем. идоракунии автоматии таҷҳизот имкон медиҳад ки меъёрҳои зарурӣ дар фермаҳо зери назорати доимӣ қарор гирифта коргарон аз иваз шудани ҳама гуна нишондиҳандаҳо сари вақт хабардор гарданд. дар вақти бунёди корхонаи мурғпарварӣ ҳама талаботи беҳдоштӣ ба инобат гирифта шудааст. имрӯз зиёда аз 130 нафар коргарони маҳаллӣ бо ҷои кор таъминанд, бо хӯроки гарм, либоса таъмин мебошанд. таҷҳизотҳои насбшуда пурра бо тарзи автоматикӣ кор мекунанд. зиёда аз 20 адад техника барои корхона ворид карда шуда дар ҳолати омодабош қарор доранд. дар корхона тамоми меъёрҳои санитарию бойторӣ риоя карда мешаванд. мо кӯшиш мекунем ки мардумро бо маҳсулоти тоза ва хушсифат таъмин намоем. инфрасохтори ҳудуди мурғхона бо хати барқ ва хати об таъмин гардида роҳҳои он мутобиқ ба стандартҳо мунфарш карда шудааст. дар иншооти мазкур барои мунтазам фаъолият намудани мурғхона шароит фароҳам оварда шуда дар баробари ин зиёда аз 20 техника ва механизмҳои махсус истифода мешаванд. баробари ба кор ҷалб кардани сокинони маҳаллӣ барои онҳо шароити беҳтари корӣ низ ташкил гардидааст. аз ҷумла онҳо бо хӯроки гарм, либоси корӣ, маоши хуб ва лавозимоти корӣ таъминанд.
дар баробари ин ҷиҳати пешбурди корҳои ободонӣ гирду атроф ва дохили мурғхона кабудизор карда шуда беш аз 2500 бех дарахт шинонда шудааст. фаъолияти мурғхонаи нав мутобиқ ба ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат ба хусус таъмини аҳолӣ бо ғизои хушсифат ва саноатикунонии босуръати кишвар ба роҳ монда шудааст. 28 август дар шаҳри Душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ забхонаи комплекси агросаноатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Мармариро ифтитоҳ карданд. забхона дар масоҳати 1.7 гектар бунёд гардида аз биноҳои маъмурӣ, истеҳсолӣ ва иншооти ёрирасони муосир иборат мебошад. ҳадафи ифтитоҳи корхонае ки имрӯз аз тарафи ҷаноби олии муҳтарам пешвои миллат кушода шуд, таъмин намудани ҳадафи стратегии давлат оид ба амнияти ғизоқоварӣ ва воридоти васкунандаи маҳсулот мебошад. мо мақсад дорем ки бо маҳсулоти худ бозори дохилии Душанбе ва Ҷумҳурии Тоҷикистонро таъмин кунем, то ки аҳолии мо аз гӯшти паррандаи босифат таъмин карда шавад. хусусияти маҳсулоти мо дар он аст ки мурғҳои дар корхонаи мо ба тарзи дасткуш ва ҳалол забҳ карда мешаванд. сифати гӯшти мурғ ба дараҷаи аъло нигоҳ дошта мешавад, зеро ки таҷҳизотҳое ки мо васлу насб кардагем ҳозиразамон мебошанд ва ба тамоми талаботҳои ҳозиразамон ҷавобгӯ мебошанд. баъд аз таъмин кардани бозори дохилӣ бо маҳсулоти гӯшти парранда, мо дар оянда нақша дорем ки иқтисоддорҳои истеҳсолии худро васеъ карда гӯшти паррандаро низ ба бозорҳои беруна барои содирот пешниҳод намоем. инчунин дар ҳудуди забхона бо риояи ҳама талаботи санитарӣ, эпидемиологӣ, инфраструктури муҳандисӣ аз қабили хатти оби нӯшокӣ ва техникӣ, хатти қувваи барқ, коррезӣ ва селпарто гузаронда шудааст. бинои истеҳсолӣ аз ҷои қабули парранда, коргоҳи забҳ ва кандани парҳо, шустан ва хунук кардани гӯшти парранда, коргоҳи ба қисмҳо ҷудо кардани парранда ва бандубаст, сардхонаҳои махсуси яхкунандаи гӯшт ва сардхона амборхонаҳо бо нигоҳдории маҳсулот то 18 дараҷа хунукӣ иборат мебошад. мавриди зикр аст ки ҷараёни забҳ бо тарзи ҳалол сурат мегирад. ҷараёни забҳ аз аввал сар шуда, яъне ки мурғ дохили корхона мегардад, дар он ҷо ба тарзи дасткуш забҳ карда мешавад, сипас партҳояш тоза карда дохили мурғ низ тоза карда мешавад ва сипас ба оби хунуке ки сифати гӯштро ба нигоҳ медорад дохил карда шуда, он то ним соат ё зиёдтар дар он нигоҳ дошта мешавад ва дар сардхонае ки 0 дараҷа ҳарорат дорад, дар он низ нигоҳ дошта мешавад. баъдан вақте ки гӯшти мурғ хунукӣ шуд, вайро тақсимот мекунанд ба қанотҳо, ба пойҳо, ба қафаси сина ва баъд аз ин он бастабандӣ карда шуда дар яхдонҳои махсус ки 40 дараҷа ҳарорати хунукӣ доранд, то 18 дараҷа хунукӣ хунук карда мешаванд ва нигоҳдори он аз 6 то 12 моҳ имконият пайдо мекунад. асбобҳои забткунанда аз полоди махсус ки барои соҳаи хӯрокворӣ истифода мешавад омода карда шудааст. аз кишварҳои аврупо ва ҷумҳурии мардуми чин дастрас шудааст. таҷҳизотҳои забхонаи мо дар бозори ҷаҳонӣ ҷои хос дорад. раванди истеҳсолӣ аз қабули парранда оғоз мегардад. шароити қабули парранда ба талаботи санитарӣ мувофиқ гардонда шуда, риояи меъёрҳои стандарти ҷаҳонӣ ҷорӣ карда шудааст. таҷҳизоти мазкур бо меъёрҳои стандартӣ сифати гӯшти паррандаро дар сатҳи баланд нигоҳ медорад ва гӯштро то маҳсулоти ниҳоӣ мерасонад. иқтидори таҷҳизоти забткунанда ба 3000 сарпарранда дар 1 соат баробар мебошад. инчунин барои дар сатҳи зарурӣ забт кардани парранда дар ҳудуди забхона буғхона сохта шудааст. ҳамзамон ҳангоми шустани гӯшти парранда барои хунук кардани пешакии он дастгоҳи ях истеҳсолкунанда истифода бурда мешавад. дастгоҳи мазкур дар болои зарфҳои шустани гӯшти парранда насб гардида дар 1 соат то 500 кило ях истеҳсол менамояд. баъд аз анҷом ёфтани ҷараёни забҳ ва ба қисмҳо ҷудо кардани гӯшти парранда, он барои бандубаст ба таҷҳизоти махсус ки аз давлати Италия харидор карда шудааст таҳвил дода мешавад.
таҷҳизоти насбгардида гӯшти паррандаро дар зарфҳои пенопластикии махсус бо иқтидори 3000 дар як соат бандубаст мекунад. ғайр аз ин таҷҳизоти дигари бандубаст низ ба истифода дода шудааст ки маҳсулоти яхкунонидашударо дар халтаҳои полиэтиленӣ бандубаст менамояд. бо мақсади муайян намудани сифати маҳсулот лабораторияи махсус ташкил карда шудааст ки дар рафти корҳои забткунӣ ва истеҳсоли маҳсулоти тайёр аз рӯи сифат, намуд, андоза ва дигар нишондиҳандаҳои зарурӣ назорату корбарӣ бароҳ монда шудааст. дар ниҳояти истеҳсолот маҳсулоти тайёр ва маҳсулоти бандубастшуда дар сардхонаҳои махсус ҷой дода мешавад. таҷҳизоти сардхонаҳо аз ширкатҳои бонуфузи хитоӣ CBFI харидорӣ гардидааст. қобили зикр аст ки бори аввал дар забхона сардхонаи яхбандии амиқи ҳалқапеч васлу насб гардида дар айни замон дар кишвар беназир ба ҳисоб меравад. сардхонаи мазкур дар ҳарорати 40 дараҷа хунукӣ фаъолият намуда қисмҳои паррандаро бо иқтидори 3000 килограмм дар як соат то 18 дараҷа хунук менамояд. ин таҷҳизот имкон фароҳам меорад ки гӯшти парранда сифат ва ғизонокии худро гум накунад, зеро дар муддати кӯтоҳ ях кунанда мешавад. инчунин бартарияти таҷҳизоти мазкур дар он аст ки фаъолияти он пурра ба таври автоматӣ бароҳ монда шудааст. баъд аз анҷом ёфтани раванди истеҳсолот маҳсулоти тайёри ниҳоӣ дар ду сардхона амборҳо ки ҳарорати дохили онҳо 18 дараҷа хунук мебошад то ба фурӯш баровардан нигоҳдорӣ карда мешаванд. иқтидори 3 сардхона амборҳои дар забхона бунёд гардида 10, 150 ва 300 тоннаро ташкил медиҳад. дар ин ҷо маҳсулоти истеҳсолшуда дар муддати дароз аз рӯи меъёрҳо нигоҳдорӣ карда мешавад. барои мунтазам фаъолият намудани забхона беш аз 15 техника ва механизмҳои махсус кор фармуда мешаванд ки меҳнати кормандонро сабуктар менамояд. ҳаҷми умумии маблағи бунёди забхона 51 миллион сомониро ташкил дода дар доираи фаъолияти он 100 ҷойи кории нав таъсис ёфтааст. коргарон бо шароити хуби корӣ ба хусус маоши сазовор, ошхона, либосҳои корӣ, ҷой барои истироҳат таъмин мебошанд. дар мавриди сохтмон аз масъулаи сохтмони хуби кишвар ва хориҷ истифода карда буд. аз он ҷумла барои деворпӯшҳо ва бомпӯши бинои цех аз масъулаи сохтмонии сеқабатаи сендвич панел истифода намудем. сендвич панел аз ду табақ листи металлӣ дар байни он пуркунандаи гармӣ нигоҳдорандаи пенополитан ҷойгир аст. баррасоиҳои асосии фарқкунандаи сендвич панел бо изолясияи пенополитан дар ин аст ки паст будани гузарондани гармӣ ва гигроскопияи минималӣ. маҳсулоти умумии истифода кардаи сендвич панел 8000 метри мураббаъ ташкил карда буд. дар рафти корҳои сохтмон зиёда аз 200 нафар коргар ва мутахассисони маҳаллӣ ба ҷои кор бо хӯроки гарм бо маоши хуб таъмин карда буд. дар баробари бунёди коргоҳ роҳбарият ҷиҳати пешбурди корҳои ободонии гирду атроф ва дохили забхона чораҷӯӣ карда дарахтҳои ҳамешасабз ва ороишӣ шинондаанд. бори дигар ёдовар мешавем ки фаъолияти комплекси агросаноатии боғпарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мармарӣ идомаи занҷираи арзиши иловашудаи ширкат буда мутобиқ ба ҳадафҳои стратегияи ҳукумати мамлакат ба хусус таъмини аҳолӣ бо ғизои хушсифат ва саноатикунонии босуръати кишвар бунёд шудааст. ин тадбир ҳамчунин ҷиҳати ғанигардонии бозори истеъмолии пойтахт бо маҳсулоти аз лиҳози экологии тозаи гӯшти парҳезӣ амалӣ гардидааст. бояд гуфт ки бо бунёди комплекси агросаноатии мурғпарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мармарӣ дар ноҳияи Данғара ва шаҳри Душанбе 270 нафар бо кори доимӣ таъмин гардид. баъди шиносоӣ бо фаъолияти ширкат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва соҳибкорони ватандӯст барои бунёди чунин коргоҳи муосир, дастгирии ташаббусҳои созандаи ҳукумати мамлакат ва ташкили ҷойҳои нави корӣ изҳори сипос карданд. расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ва баромадан аз бомбаси коммуникатсионӣ ки аз ҳадафҳои стратегияи мамлакат ба ҳисоб мераванд, роҳ ба сӯи яке аз дигар ҳадафҳо, яъне санъаткунонӣ бо суръати мамлакатро фароҳам сохт. ин тадбир бошад ба тақвияти ҳадафи дигар, яъне таъмини амнияти озуқавории мамлакат мусоидат мекунад.
асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ имрӯз дар шаҳри душанбе ҷамъияти дорои маслиҳати маҳдуди композит ТА-ро ифтитоҳ намуданд. гузориши Самандар Искандарзода ва Дилшод Қурбонзода. 28 август дар шаҳри Душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди композит ТА-ро ифтитоҳ намуданд. бунёди корхона дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ноил гардидан ба ҳадафҳои олии стратегии мамлакат саноатикунонӣ бо суръати кишвар ба роҳ монда шудааст. ёдовар мешавем ки 17 сентябри соли 2019 президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маҳаллаи чортепаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо гузоштани санги асос ба бунёди корхонаи истеҳсоли қубурҳои шишапластикии композит ТА оғози расмӣ бахшида буданд. дар корхона зиёда аз 150 нафар бо ҷои кории доимӣ таъмин шуда дар як сол то 150 километр қубурҳои худрашон гуногуни аз 300 то 3000 миллиметра истеҳсол мекунанд. истеҳсоли қубурҳои шишапластикӣ бори аввал дар кишвар ба роҳ монда мешавад. дар хатои истеҳсоли корхона зиёда аз 14 намуди дастгоҳ таҷҳизоти нави замонавӣ насб гардида барои истеҳсоли қубурҳои шишапластикии қутрашон аз 300 миллиметр то 3000 миллиметр ки дар самтҳои обтаъминкунии системаи коррезӣ обёрӣ ва ғайре истифода бурда мешаванд пешбинӣ гардидааст. иқтидори солонаи корхона 150 километр қубурҳои шишапластикии қутрашон гуногун мебошад. ба бунёд гардидани корхонаи мазкур зиёда аз 150 нафар шаҳрвандони кишварамон ба ҷойҳои кори доимӣ ва маоши сазовор таъмин карда мешаванд. миннатдорӣ ба поёни худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои муҳайё намудани шароитҳои мусоид дар кишвари азизамон иброз менамоем ва қайд менамоям ки чунин шароитҳо моро водор месозад ки тамоми кӯшиши ғайратамонро баҳри ободу зебо намудани кишвари азизамон равона намоем. маҳсулоти корхона ивазкунандаи воридот буда баробари таъмини кишвар содироти он ба хориҷи мамлакат низ ба роҳ монда мешавад. масъалаи таъминоти аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ ва санитария яке аз масъалаҳои мубрам на танҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон балки дар дигар кишварҳо ба шумор рафта дар ҳадафҳои рушди устувори созмони милали муттаҳид ҳамчун ҳадафи шашум дарҷ гардидааст. тибқи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 яке аз афзалиятҳои ҳукумати кишвар дар самти рушди сармояи инсонӣ ин ташаккули муҳити мусоид барои зиндагӣ аз ҷумла ба воситаи дастрасии аҳолӣ ба шабакаҳои таъминоти оби нӯшокӣ ва санитария мебошад. ҳамасола дар ҷумҳурӣ лоиҳаҳои бузург дар соҳаи таъминоти аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ обёрии заминҳо ва корезӣ ки аз сарчашмаҳои гуногун аз ҷумла аз ҳисоби буҷети давлатӣ грантҳо ва ё дигар қарзҳо маблағгузорӣ мегарданд татбиқ мешаванд. қубурҳое ки ҳангоми амалинамоии лоиҳаҳои мазкур истифода мешаванд асосан аз хориҷи кишвар харидорӣ мегарданд ки бо дар назардошти арзиши таҳвил ба маротиб гаронтар ва боиси берун рафтани асъори хориҷӣ мешавад. бо дар назардошти рушди устувори иқтисодиёти мамлакат васеъшавии шаҳру ноҳияҳо зарурати аввалиндараҷа ба азнавсозӣ инчунин барқароркунии шабакаҳои таъминоти аҳолӣ бо оби ошомиданӣ бунёди шабакаҳои обу корезӣ илова бар ин таъминоти майдонҳои кишоварзӣ бо об ба воситаи пойгоҳҳои обкашӣ ба миён меояд. аз ин рӯ ширкат бо дар назардошти асоснокунии техникӣ иқтисодӣ ҷиҳати сохтмони корхонаи истеҳсоли қубурҳои шишапластикӣ иқдом гирифта онро ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ ва сифати баланд сохта ба истифода дода шуд. корхонаи муштараки истеҳсоли қубурҳои шишапластикии композит корхонаи муштарак байни ҷумҳурии тоҷикистон ва яке аз ширкатҳои бонуфузи ҷумҳурии озарбойҷон аз композит мебошад. дар корхона дар нақша гирифта шудааст ки бо дар назардошти таҷҳизотҳое ки аз кишварҳои аврупо дастрас карда шуданд зиёда аз 20 намуд қубурҳои гуногун истеҳсол карда шавад. истифодабари қубурҳои мазкур дар
қариб ки тамоми самтҳо вобаста ба таъминоти об истифода бурда мешаванд, шуруъ аз таъминот ба оби ошомидани ба аҳолӣ ва инчунин корезӣ ва таъмини соҳаи кишоварзӣ бо об истифода бурда мешаванд. қубурҳои мазкур солҳои тӯлонӣ аст ки дар кишварҳои аврупо истифода шудани он ба роҳ монда шудааст ва айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон нахустин корхонаи ба кор андохта шуд ки бо дар назардошти технологияҳои муосир чунин маҳсулотро истеҳсол менамояд. боиси қайд аст ки дар корхона имконият ҳаст ки дар оянда дигар намуди маҳсулотҳо аз маҳсулоти композитӣ низ истеҳсол карда шавад. боиси хушнудист ки дар арафаи ҷашнгирии яке аз ҷашнҳои бузурги давлатӣ, яъне 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корхонаи қубурҳои шишапластикии композития ифтитоҳ гардид ва мо вазифа дорем ки тамоми саъю кӯшиши худро баҳри татбиқи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти саноатикунонӣ ва таъмини аҳолии кишвар бо ҷойҳои корӣ ва шуғли пурмаҳсул махсусан равона намоем. аз ин рӯ ширкат бо дар назардошти асоснокунии техникии иқтисодӣ ҷиҳати сохтмони корхонаи истеҳсоли қубурҳои шишапластикӣ иқдом гирифта онро ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ ва сифати баланд сохта ба истифода дод. боиси тазаккур аст ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди композит ТА корхонаи муштарак буда дар ҳамкорӣ бо яке аз ширкатҳои бонуфузи озарбойҷонӣ аз композит таъсис дода шудааст. корхона тасмим гирифтааст ки дар муҳлатҳои наздиктарин мутахассисони маҳаллиро тайёр кунанд ки минбаъд маҳсулоти корхонаро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол намоянд. таҳлилҳо нишон доданд ки истифодаи қубурҳои шишапластикӣ ҳангоми истеҳсоли он дар дохили кишвар аз лиҳози иқтисодӣ манфиатовар мебошад. қубурҳои мазкур новобаста аз дарозӣ ва ҳаҷм хеле сабук буда аз лиҳози насбнамоӣ ва истифодабарӣ хеле сода ва осон аст. инчунин қубурҳои шишапластикӣ ба фишори баланд тобовар буда оташбардор мебошад. барои истеҳсоли қубурҳо асосан маҳсулоти қуми кварсӣ, нахи шишагин ва қатрон истифода мегардад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон конҳои қуми кварсӣ хеле зиёд ба назар расида истифодаи васеъи ин намунаи ашёи хом аз дохили кишвар ба нақша гирифта шудааст. дигар намуди ашёи хом то пайдо намудани манбаи дохилӣ аз хориҷи кишвар ворид карда мешавад. миннатдории худро ба ҳукумати кишвар ва бевосита ба пешвои муаззами миллат баён намоям ки имрӯз ин корхона ифтитоҳ гардид ва мо ҷавонон дар арафаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷои кор таъмин гардидаем. мутахассисони маҳаллӣ аз ҷониби шарикони рушд бозомӯзӣ шуда мо имрӯз метавонем қубурҳои шишапластикиро истеҳсол намоем. пас аз ифтитоҳи иншоот сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар муаррифии автобусҳо иштирок намуданд. автобусҳои дохилишаҳрии тамғаи Акия Орио истеҳсоли корхонаи муштараки Акия Авесто Автомотив Индастрии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. корхонаи муштараки Акия Авесто Автомотив Индастри аз аввали соли 2020 дар асоси фармоиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе истеҳсоли автобуси дохилишаҳриро бори аввал ба таври силсилавӣ бо номгузории тоҷикӣ Акия Орио оғоз намуд. ёдовар мешавем ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри ҳамчун ширкати муштараки Тоҷикистону Туркия моҳи январи соли 2018 фаъолиятро оғоз намуда автобусҳои замонавии тамғаи Акияро истеҳсол мекунад ва дар самти саноатикунонӣ бо суръати кишвар саҳм мегузорад. ҷамъият дорои масъулияти маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри ки ҳамчун ширкати муштараки Тоҷикистону Туркия фаъолияти худро январи соли 2018 оғоз намуда ба истеҳсоли нақлиёти мусофирбар машғул буда ҷиҳати саноаткунии кишвар саҳми худро гузошта истодааст. иқтидори солонаи корхона дар як сол то 300 адад автобус, шумораи кормандон бошад аз ҳисоби мутахассисони маҳаллӣ беш аз 100 нафарро ташкил медиҳад. корхонаи истеҳсолӣ бо назардошти таъмини фаъолияти он бо техника ва технологияҳои муосир ба роҳ андохта шудааст. боис қайд аст ки бо дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ва ташаббуси раиси шаҳри Душанбе ҷиҳати таъмин намудани бозори дохила ва содирот тасмим гирифта шуд ки то ҷашни 30-солагии истиқлолият ширкати муштарак автобусҳои замонавии электробус бо қувваи худрави то 300 км, троллейбуси замонавӣ бо
راهپای خودروی تا 40 کیلومتر و یک عدد автобуси бо муҳаррики гази табииро барои озмоиш пешкаш намояд ва давоми соли ҷорӣ истеҳсоли силсилавии ин автобусҳоро ба роҳ монад. Ва чӣ хеле шоҳид гаштем имрӯз ва мо мушарраф гашт ки дар қатори дигар маҳсулотҳои истеҳсолшаванда автобусҳои замонавии болозикрро мо дар ҳузури пешвои муаззами миллат ва раиси шаҳри Душанбе муаррифӣ намудем. дар айни замон аз ҷониби корхонаи муштарак ба таври силсилавӣ автобусҳо бо дарозии 8 ва 12 метр истеҳсол гардида банду баст ва тарҳрезии автобусҳои дуошёна, автобуси таъиноти байнишаҳрӣ, автобуси бо гази табиӣ ҳаракаткунанда, электробус ва электротроллейбус идома дорад. Корхонаи муштарак як адад электротроллейбуси худрави озмоишии навро истеҳсол намуд ки он муҷаҳҳаз бо техника ва технологияҳои нав, ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ ва дорои иқтидори ҳаракати автономӣ ба масофаи то 40 километр роҳ бе пайвастшавӣ ба хати нерӯи барқ аз ҳисоби нерӯи барқи ҷамъкардааш дорад. Дар баробари ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ будани воситаи нақлиёт, симои зоҳирӣ ва дохилии он ба таври замонавӣ бо мақсади рафтуои ба роҳати мусофирон тарҳрезӣ карда шудааст. корхона инчунин электробуси замонавии озмоишии навро бо тарҳи замонавӣ истеҳсол намуд ки муҳаррики он пурра бо нерӯи барқ фаъолият карда то масофаи 200 километр роҳ бо нерӯи барқ ҳаракат менамояд ки аз лиҳози экологӣ яке аз безарартарин нақлиёт дар олам ба ҳисоб меравад. илова бар ин бо назардошти ба инобат гирифтани содироти молу маҳсулоти ватанӣ ба кишварҳои эҳтиёҷдор ба автобуси муҳаррикаш бо гази табиӣ ҳаракаткунанда дар заминаи имкониятҳои корхонаи муштарак тарҳрезӣ гашта истеҳсол намудааст. корхона 6 хати истеҳсоли иборат аст. хати кафшергарӣ, хати таҳрамолӣ, хати бандубаст, хати электрикӣ ва хати механикӣ. айни ҳол дар корхона модели лев 12 100 адад омода карда шуда додааст ва инчунин айни ҳол модели нави LE8 истеҳсол карда истодаем ва дар оянда боз кӯшиш ба харҷ метиҳем ки бозам моделҳои нав истеҳсол кунем. дар баробари вазифаҳои тарҳрезӣ гардида дар барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Душанбе барои давраи то соли 2025 амалигардонии ҳадафот дар самти ҳифзи муҳити зист ва фароҳам овардани шароити хуб барои ҳамлу нақли мусофирон бо харидорӣ намудани автобусҳои наву муосир, электробусҳои замонавӣ ба талаботи имрӯза ҷавобгӯй марҳила ба марҳила мавриди татбиқ қарор дода шуда истодааст ки дар ин самт низ корхонаи муштарак кору фаъолияти худро равона намудааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол то 300 адад воситаи нақлиётро ташкил дода шумораи кормандон аз ҳисоби мутахассисони маҳаллӣ 150 нафарро ташкил медиҳад. маҳз баланд бардоштани савияву малакаи мутахассисони маҳаллӣ барои саривақт истеҳсол ва банду басти автобусҳо бо мақсади супоридани онҳо ба корхонаҳои коммуналии шаҳри Душанбе имконпазир гардонид ва айни замон муддати 3 сол аст ки шумораи автобусҳои таҳвилёфта ва дар кишвар истеҳсол гардида дар хатсайрҳои пойтахт ба хизматрасонии ҳамлу нақли сокинон ва меҳмонони пойтахт равона гардидааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоии пурра бо шароити муосири хизматрасониву мусофиркашонӣ тавассути воситаҳои нақлиёти нав бо истифодаи имконоту иқтидорҳои мавҷуда дар ин самт ва роҳандозии содироти автобусҳои истеҳсолшаванда дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри ба масъулон дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. шарикии давлат бо бахши хусусӣ ва пешниҳоди имтиёзот ба соҳибкорон махсусан ба соҳибкории истеҳсолӣ ба рушди иқтисоди миллӣ мусоидат намуд. имрӯз дар кӯчаи Раҳмон Набиеви ноҳияи Синои пойтахт бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди эскимо мастер мавриди истифода қарор дода шуд. раванди истеҳсоли маҳсулот дар корхонаи муосири саноатӣ дар асоси талаботи байналмилалӣ ба роҳ монда шуда бо сифати баланд зери тамғаи эскимо М пешниҳоди бозори истеъмолӣ мегардад.
28 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар кӯчаи раҳмон набиёви ноҳияи синои пойтахт ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди эскимомастеро мавриди истифода қарор дода бо раванди истеҳсолот дар он аз наздик шинос шуданд. корхонаи нави саноатӣ дар шаҳри душанбе дар дораи татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат бо иқдоми соҳибкори ватанӣ Зариф Раҷабов дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд аз Федератсияи Русия ба истиқболи ҷашни бошукӯҳи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст. Бояд тазаккур дод ки самти асосии фаъолияти корхона асосан ба истеҳсоли яхмос ва маҳсулоти қаннодӣ равона гардида, иқтидори истеҳсолии он дар як сол наздики 500 тонна маҳсулот мебошад. дар асоси раҳнамоиҳои ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти истифодаи мақсаднок аз имконот ва иқтидорҳои мавҷуда дар роҳи расидан ба саноатикунонӣ бо суръати кишвар мо тасмим гирифтем ки корхонаи истеҳсолии ҷдмм эскимо мастерро дар шаҳри душанбе сохта ба истифода диҳем. дар корхона раванди истеҳсолот дар асоси талаботи муосир ба роҳ монда шуда маҳсулоти хом барои коркард аз корхонаи ватанӣ дастрас карда мешавад. дар корхона асосан занону духтарони хонашин бо ҷои кор таъмин карда шуда тамоми шароити корӣ барои онҳо фароҳам мебошад. мо кормандони корхона тамоми талоши худро барои расидан ба ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати миллӣ равона намуда фаъолиятамонро дар асоси дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат ҷоннок менамоем. корхонаи навтаъсис дар пойтахти мамлакат дар масоҳати 0.5 гектар замин қомат афрохта аз бинои истеҳсолии дуошёна ва маъмурӣ бо 20 ҳуҷраи корӣ иборат аст. хатои истеҳсолии корхона аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон аз ҷумла Федератсияи Русия ва ҷумҳурии мардумии Чин ворид карда шуда бо ҷалби мутахассисони ватанӣ васлу насб гардидаанд. бо таъсис ва ба фаъолият оғоз кардани боз як корхонаи нави саноатӣ дар шаҳри Душанбе беш аз 220 нафар сокини маҳаллӣ асосан духтарону занон бо ҷои кори доимӣ ва маоши хоб таъмин гардиданд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба соҳибкори ватанӣ барои ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкорӣ ва созандагӣ дар самти таъсиси корхонаи нави саноатӣ ки ҷиҳати баланд бардоштани иқтидори истеҳсолии мамлакат равона шудааст изҳори сипос карда бо мақсади фаъолияти босамар ва тақвияти иқтидори истеҳсолии корхона маслиҳату тавсеяҳои судманд доданд. шукрона аз фазои сулҳу оромӣ ва соҳибистиқлолии Тоҷикистон менамоям ки дар чунин ватани ободу зебо зиндагонӣ мекунем. дар арафаи ҷашни истиқлолият боз дар кишварамон як корхонаи истеҳсолии муосир ба фаъолият оғоз намуд ва мо занону духтарон дар он ҷо бо маоши хуб ва кори доимӣ таъмин шудем. мо занону духтарони эскимо мастер миннатдории худамонро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе изҳори сипос менамоем ки барои мо занону духтарон чунин корхонаро фароҳам гузоштанд. хушбахтии мо ҷавондухтарон чунин корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд шуд. ман аз номи худам ва кулли духтарони корхонаи истеҳсолии эскимо мастер ба шумо тарам ҷаноби олӣ ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ миннатдории худро баён мекунам. иттилоъ дода шуд ки маҳсулоти хом барои коркард ва бандобасти истеҳсолот ба эскимо мастед аз корхонаҳои ватанӣ дар асоси шартномаи дутарафа харидорӣ ва дастрас мегардад ва қабл аз коркард дар озмоишгоҳи корхона мавриди ташхис қарор дода мешавад. раванди истеҳсоли маҳсулот дар корхонаи муосири саноатӣ дар асоси талаботи байналмилалӣ ба роҳ монда шуда бо сифати баланд зери тамғаи эскимо м пешниҳоди бозори истеъмолӣ мегардад. озмоишгоҳи корхона дорои ҳама таҷҳизотҳои лозима мебошад. клевер дорем ки ширро аз назар мегузаронем. клевер ин таҷҳизот дорои 19 нишондод мебошад ки равғаноки шир, сафедаи шир, зичии ширро нишон медиҳад. ба ғайр аз ин мо туршнокиро
мебинем. Ҳама маҳсулоте ки ба корхона ворид мешавад аз ташхис мегузаронем. дар озмоишгоҳи корхона тамоми таҷҳизотҳо барои санҷиши маҳсулот мавҷуд мебошад. محصولات کارخانه در اساس همکاری با صاحبکاران وطنی در مرحله اولی فعالیت به بازار استعمالی برآورده شده. با افزودن اقتدار استحصالی محصولات با صفت وطنی به کشورهای همسایه نیز با در نظر داشت شرایط بندوبست و انتقال صادرات کرده خواهد شد. محصولات استحصال کرده کارخانه نوی صنعتی در شهر دوشنبه عوض کننده واردات بوده از لحاظ طعم و صفت برتری زیاد دارد. در کارخانه برای نگهداری محصولات تیار از جمله یخماس و کلچخانها 3 یخدان گوناگون حجم موجود بوده. کارمندان با لباس یگانه و خوراک سرغذای نصفی روزی تامین میباشند. در کارخانه برابر بیناهای استحصالی و معموری و دیگر انشاءات یاری رسان اینچنین آشخانه بر هوا ساخته شده است. با مقصد انتقال دادن محصولات تیار به نقطه و مرکزهای سودای شهر نویه‌های مملکت در کارخانه نقلیات مخصوص موجود است. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان پس از شناسایی با روند استحصالات و صحبت صمیمی با کارمندان و مسئولان کارخانه از گوشه نمایش محصولات تیار کارخانه دیدن نمودند. در نمایشگاه زیاده از 20 نامگوی یخماس و 10 نوع محصولات قنادی که در کارخانه موافق به طلبات معاصر استحصال و بسته‌بندی می‌گردد معرفی کرده شد. سرور دولت ضمن بازدید از استحصالات تیار کارخانه برای استفاده باز هم پره امکانات و اقتدار موجوده در مملکت به راهبریت کارخانه و دیگر شخصان مسئول دستور و سپارش‌های مشخص دادند. راهبریت کارخانه به پیشوای ملت اطلاع دادند که در فرصت‌های نزدیک با افزودن اقتدار استحصالی شماره کارمندان را بیشتر و صادرات محصولات وطنی را به خارج کشور به راه می‌مانند. بنیاد کارخانه اسکیمو ماستر در شهر دوشنبه در دوره دستگیری به واسطه پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امام علی از طرف ما صاحبکاران وطنی عملی گردیده است. در کارخانه صنعتی استحصال محصولات عوض کننده واردات به راه مانده شده. محصولات ما زیر تمغه اسکیمو ام به بازار در اساس راهنمایی‌های به واسطه پیشوای ملت که امروز برای بالا برداشتن اقتدار استحصالی و زیاد نمودن جایهای کاری کوشش میکنیم که در آینده نزدیک شماره کارگران را به 250 کس رسانیم و صادرات محصولات خودمان را به کشورهای همسایه به راه مانیم. کارخانه ما با استفاده از دستگاه و تکنولوژی معاصر کشورهای پیشرفته فعالیت می‌نماید که این عامل برای عملی نمودن نقشه‌های آینده مساعدت می‌نماید. پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان افتتاح کارخانه معاصر صنعتی را در پایتخت مملکت شهر دوشنبه در عرفه تجلیل جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان اقدام شایسته و سهم باسزا در پیشرفت و شکوفایی مملکت ارزیابی کرده مسئولان را برای دستگیری همه‌جانبه صاحبکاران وطنی بابت بنیاد و رشد استحصالات در کشور وظیفه‌دار کردند. در عرفه جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به نمایندگان کسب کار گوناگون مکافات و عنوان و جایزه‌های دولتی تقدیم کرده شد. امروز کارمندان کمیته اندازی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با مکافات‌های دولتی و دیگر عنوان و جایزه‌ها سرفراز گردانیده شدند. گزارش خبرنگاران ما. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان با استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با نمایندگان کسب و کار گوناگون که در فعالیت کاری نتیجه های نظر است دارند مکافات و عنوان و جایزه های دولتی سپاریدند. از جمله برای دستاوردهای بلند استحصالی فعالیت ثمرناک در خدمت دولتی از کمیته اندازی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان 1 نفر اردن شرف درجه 2، 5 نفر افتخارنامه جمهوری تاجیکستان و 3 نفر با رتبه‌های مخصوصی و سرمشاور مقامات انداز سرفراز گردانیده شدند. در جلسه تنتنوی که در کمیته انداز نزد حکومت جمهوری تاجیکستان روز 26 اوگوست برپا شد، یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسئله‌های اقتصادی نعمت الله حکمت الله زاده و کارمندان مقامات انداز مکافات‌ها را سپرده، آنها را از نام سردار دولت برای فعالیت پرثمر در راه رشد و پیشرفت کشور صمیمانه تبریک گفت. در نوبت خود کارمندان مقامات انداز برای به باوری سردار دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان سزاوار گشتن قول دادند که من بعد نیز تمام امکانیت و قابلیت ذهنی، دانش و تجربه، مهارت و ملکه و سعی و تلاش خود را برای باز هم آباد و پیشرفته گردیدن تاجیکستان صاحب استقلال روانه می‌سازند.
барномаи иттилооти ахборро идома медиҳем. дар ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиа ва бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим ва омода намудани ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ мусобиқаҳои ҳарбии варзишӣ ташкил ва гузаронида мешавад. ҳамкорони мо аз рафти баргузории чунин як мусобиқа гузориш омода намуданд. дар маросими тантанавии оғози мусобиқа роҳбарияти кумитаи марказии ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон роҷеъ ба таваҷҷуҳу ғамхории давлату ҳукумати ҷумҳурӣ бобати рушду инкишофи намудҳои ҳарбӣ, амалии варзиш ва омода намудани ҷавонон барои мудофиаи ватан суханронӣ намуданд. чун яке аз самтҳои оинномавии фаъолияти ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ин рушди варзиш, оммавӣ гардондани навъҳои ҳарбӣ, техникии варзиш, ҷалби ҷавонон ба маҳфилу клубҳои варзишӣ ба шумор меравад. роҳбарияти он дар баробари фароҳам сохтани шароиту заминаҳои мусоиди машқу тамрин барои варзишгарони ҷавон, инчунин ҷиҳати омода намудани ҷавонон ба хизмати низомӣ низ таваҷҷуҳи лозимӣ равона менамояд. дар мусобиқаи бисёрҳарбаи ҳомиёни ватан ҷавонони ихтиёрие ки айни ҳол дар муассисаҳои таълимии ташкилоти мададгори мудофиа таҳсил намуда истодаанду дар даъвати тирамоҳии соли 2021 ба хизмати ҳарбӣ сафарбар мегарданд ширкат варзиданд. баргузории чунин чорабиниҳои варзишӣ дар чунин сатҳ ва вусъати анъанавӣ буда ҳадафи ташкили он аз як ҷониб оммавият бахшидани намудҳои ҳарбӣ, амалии варзиш, ҷалби наврасону ҷавонон барои дӯстдоштани варзишу дарёфти истеъдодҳои умедбахш ва аз ҷониби дигар омода намудани онҳо барои адои хизмати низомӣ ба шумор меравад. ҳадафи аслии ин қабил тадбирандешиҳои варзишӣ агар аз як ҷониб такмили маҳорати варзишии ҷавонон, суботи ҷисмонӣ ва ҷалбу ташвиқи онҳо ба машғулияту тамринҳои варзишиву дарёфти дастаи пурқувват бошад, аз тарафи дигар чунин чорабиниҳо дар вуҷуди ҷавонон ҳисси рафоқат, ҳамбастагӣ, муттаҳидиву ҳамраҳии миллиро ташаккул дода баҳри фароҳам омадан ва пойдор нигоҳ доштани муҳити солим ва созандаи ҷамъиятӣ мусоидат хоҳад намуд. дар ҷанбасти мусобиқа ғолибон аз рӯи ҳисоби даставӣ ва шахсӣ бо диплом, ҷом ва тӯҳфаҳои арзишнок қадрдонӣ карда шуданд. дар шаҳри ҳисор бо мақсади ба таълиму тарбия фаро гирифтани хонандагон давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ муассисаҳои таълимии муҷаҳҳаз бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. натиҷаи таваҷҷӯҳ ба ин соҳа буд ки ҳамасола хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр дар озмунҳои сатҳи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок намуда мақомҳои ифтихориро соҳиб мешаванд. гузориш аз шаҳри ҳисор. бо назар дошт он ки таълиму тарбияи насли наврас дар ояндаи дурахшони насли даврони истиқлол муҳим мебошад, ҳукумати мамлакат ба ин соҳа таваҷҷӯҳи хос дорад. дар шаҳри ҳисор дар баробари маблағҳои буҷетӣ ҳамчунин бо саҳми соҳибкорон низ чандин муассисаҳои таълимӣ бунёду навсозӣ кардашуда ин корҳо идома дорад. бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор, соҳибкорони маҳаллӣ, падару модарон то имрӯз 97 синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода шудааст ки сохтани муассисаҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ идома дорад. бунёду навсозии иншооти таъиноти иҷтимоӣ хизматрасонӣ дар самти беҳсозии инфраструктури деҳот мусоидати фаъол менамояд. дар арафаи таҷлил аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби соҳибкорон ва дигар ашхоси саховатпеша ба чанд нафари ятимон либосҳои мактабӣ тақдим карда шуд. қобили зикр аст ки дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчунин ҷиҳати бунёд ва муҷаҳҳазгардонии муассисаҳои таълимӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо ва ҷалби бештари соҳибкорону ашхоси саховатпеша ба ин иқдомҳои нек махсусан таъкид шуд. мавриди зикр аст ки тадбири мазкур дар доираи иҷрои дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бо мақсади беҳсозии вазъи таълиму тарбия, махсусан тарбияи кӯдакон анҷом дода шудааст. ташкил ва гузарондани озмунҳои ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва илм фуруғи маърифат дар тақвияти дониши хонандагони муассисаҳои таълимӣ мусоидати фаъол намуд. аз шаҳри ҳисор низ дар ин озмунҳо нафарони зиёд иштирок намуда соҳиби ҷоизаҳо гардиданд. соле ки сипарӣ шуд 103 нафар хонандагони шаҳри ҳисор дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ҷойҳои сазоворро ишғол карданд ва дар ҷумҳурӣ ҷои панҷумро сазовор гардиданд. дар доираи як чорабинӣ ба ғолибони ин озмунҳои ҷумҳуриявӣ тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. дар доираи баргузории як ҷамъомад аз ҷониби мақомоти иҷроия ба омӯзгороне ки дар рушди соҳаи маориф махсусан таълиму тарбияи насли наврас саҳм гузоштанд ҳамчун нишони қадршиносӣ бо ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд.
با مقصد در سطح بلند تجلیل نمودن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه تدبیرهای اکولوژی و سبزخرمگردانی انجام داده می شود. در همین زمینه امروز با اشتراک کارمندان کارخانه و تشکیلات، مؤسسه‌های تعلیمی و تندرستی، فرهنگ و اهالی اقدام‌های تازگی محل و تازگی ساحل گذرانیده شد. گزارش نظرالله‌زاده ابراهیم. рисолати аслии сокини пойтахт будан тоза ва озода нигоҳ доштани шаҳри дилорои душанбе аст. бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани 30 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди шаҳри душанбе бо иштироки кормандони корхонаву ташкилотҳо, муассисаҳои таълимию тандурустӣ, фарҳанг ва аҳолӣ аксияҳои тозагии маҳал ва тозагии соҳил баргузор гардид. дар чорабинии мазкур зиёда аз 200 нафар кормандони касбу кори гуногун, истиқоматкунандагони шаҳраку маҳаллаҳо фаъолона иштирок намуда наҳру ҷӯйборҳои обгузар, ҷойҳо маконҳои фарҳангиву истироҳатӣ ва минтақаҳои аҳолинишинро аз алафҳои бегона ва ҳар гуна партов тоза карданд. пардоби тозакардашуда тавассути нақлиёти партовкашонӣ аз шаҳр берун бароварда шуд. имрӯз бо ташаббуси мувофиқи нақшаву чорабиниҳои 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон барои сазовор пешвоз гирифтан дар шаҳраки 23 якҷоя бо шаҳрвандон ва корхонаҳои коммуналӣ ва шуъбаи нақлиёти шаҳр дар шаҳраки 23 ҳашари умумии шаҳрӣ гузаронида истодаем, ки дар ин ҳашар аз тарафи шаҳрвандон ва корхонаву ташкилотҳо иштирок доранд. аксияи тозагии маҳал ва тозагии соҳил аз ҷониби раёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри душанбе ташкил карда шуда ҳадафи он беҳбуд бахшидан ба фазои экологӣ мебошад. ҳадаф аз гузарондани якчунин аксияҳои экологӣ ки аз ҷониби кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми қаламрави тоҷикистон аз ҷумла дар шаҳри душанбе роҳандозӣ мегардад. ин пеш аз ҳама таъмин, яъне тозаву озода намудани соҳили дарёву рудхонаҳо, назди каналҳо ва беҳтар намудани ҳолати шаҳраку маҳаллаҳо ва гирду атрофи корхонаву муассисаҳо маҳсуб меёбад. дар оянда низ раёсати ҳифзи муҳити шаҳри душанбе барои тозаву озода нигоҳ доштани маҳалҳои аҳолинишин ва баланд бардоштани маърифати экологии аҳолӣ аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода хоҳанд бурд. масъулони раёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри душанбе иттилоъ доданд, ки минбаъд низ аксияҳои экологиро дар ҳудуди шаҳр мунтазам амалӣ намуда баҳри тозаву озода нигоҳ доштани шаҳр аз тамоми имкониятҳои ҷойдошта истифода хоҳанд бурд. назрозода иброҳим убайдуллои сайвалӣ барои барномаи ахбор. бинандагони гиромӣ, имрӯз барномаи иттилоъоти ахбор хонободу сарбаланд бимонед.